Дӯстони азиз, салому алайкум. Чӣ ки дидестен ҳами тифайлора мо дар Европа қарор дорем. Мо вақте ки ҳами омадам ҳами Миср, ана якчанд тифайли ма видео карда будам. Якчанд тифайли ҳамиҷаро гирифтум, сос кардам. Баъд ҳамиёда гуфтем кам-кам мисол мо ҳунар дорем. Ана хай сос кардем, чӯта аҳамият надодам. Гапа росташ аҳамият додам, гуфтам хай гуфтам ин ҳами ман сос кардам, ҳами чизои ҳамия даже миннатдорӣ накардан. Ана гуфтам хай спас лучи даст ма намезанам. Ина имрӯз ҳозир яке дидам ҳами соҳибхонара, гуфтаг ма та чанд рӯза мекунам биё ҳами тифайлора сос кардан дар кор. Мақсад касб ҳама қадар хуб айда. Ина худованд бо ҳам хелу парвош кард ки бо ҳам кораш ғалтид. Ина кораш ғалтид, аммо ина бо омад гуфтаг ҳамиёра ина бо сос кард. Дар ҳами бора шумо чӣ гуфтаниё дора? Марҳамат нависед бародаро. Ҳунар ҳамақа хубӣ дора бародаро. Ино ҳичи наметавонад ки прибор рафт прибор харидак ма тестерро нишон метиҳам. Гуфтаг оли метиҳам тестер харидак ма. Гуфтаг ҳамиёра барои ҳами сос кунӣ. Барои ана ҳунара боомӯзем и барои худмон хуб аст. Зинда бошед. Хай нависе ку види ҷамил.